Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Салом алейкум. Салом ба кулли мардуми мусалмон, ба кулли мардум, ки моро дастгирӣ мекунанд. Чӣ хеле, бародар? Чӣ беморӣ дорӣ? Куҷо дард мекунад? Чанд сол шид? Ному чи? Аввал ном такаб дорӣ? Ман Қурбонмурод. Акай Қурбонмурод. Чанд қашо бихелӣ? Як 4 сол шуд, се 4 сол, сол. 4 сол шуд. Ра мегаштамон, остаз 2 сола вообще гуфти, ки қувват нест менем. Шахсоне ки хоҳиши гузаштани сарҳади Қазоқистонро аз шаҳри Москва доранд, барои шумо беҳтарин компанияро тавсия медиҳем. Компания дорои мошинҳои замонавӣ аст. Шуморо омада аз ҷои зистатон гирифта, ба сарҳади Қазоқистон бурда ва соғ саломат бо хости Аллоҳ оварда мерасонанд. Дар документҳо ягон мушкилӣ бошад, худашон ҳал мекунанд. Ва хубии компания дар ин аст, ки барои занҳо имконияти рафтанро додааст бо мошинҳои махсус ва ронанда зан мебошад. Ва аз номи шабакаи Доктор Бахтиёр гап занед, барои шумо тахфиф карда мешавад. Маълумоти бештар ба рақамҳои рӯи экран буда тамос бигиред. Бародаро, бародараи ширкати Шифофармо муроҷиат дорум. Бисёр шумо самнуан гуфте, омагиай, производство Индонезия, 8 то 12 кило вес мете. Иншалло, возможно, шамашне то 15-20 килора. Кадмида дар кор боша, занг бизанед, марҳамат, иншалло, ки равон. Салому алейкум, бародаро, бародаро, бисёре шумо барои витилиго мепурсед. Витилиго, яъне мо тоҷико песшидагӣ мегем, сафед вақти пӯст мешава. Доруш омагия, кадмида дар кор бошад, производство Индияй, иншалло, ки беҳад результати хуб нишон додагиай. Бисёри бародаро заказ карданд, эффектша дидагиям, худмон таҷрибаш кардем. Курс леченияша як донам аст, дута таблетка истифода. Бародаро, бародаро, бисёри шумо мепурсиде барои кирм, барои кирм ҳаста ҳам барои одами калонсол, ҳам барои кӯдакума. Марҳамат, бародаро, 100% оригиналай. Ба кадом шаҳреро бугӯе, равон мекунем, ба Тоҷикистон доставка мекунем. Салому алейкум, бародаро, бародаро, барои хароб шидан мегуфте, бисёр одамо мепурсиданд. Марҳамат, барои хароб шидан беҳад дору хуб магай, Фолзон дар рухаш насегай, 8 то 14 кило хароб мекунад. Занг бизанед, ба ҳама шаҳрҳоро доставка мекунем. Дар даст ин ҷода почура мечиқем. Кам кам, аним дард. Иштам аст, а? О, Дар даст иштам. ин дард нест ки. Иҷо ҷиқлесан дард аст парот иҷо. Кам кам. Иҷо. Анам унҷа да ҳай. Аҷо ҳайме. Ана. Дард ҳайме. Дард ҳайме. Дард ҳайме? Инҷа нест. А, анам унҷа кам кам. Иҷош даста? А, Иҷо даста? ин а, анам. Иҷо даста? А, Ба пуш бизан? Ба пуш. А, ҳам ту. Рост. Дард аст? Дард аст? Шифо бутар ки ҷура намоши. Иншаллоҳ. Пашкам зан. Намеша Не, ҷумуда. не, не. Уша дигари чӣ? Не, иншаллоҳ, не. Намеша ҷумуда. Вообще намеша. Вообще ҷумуда намешава. Аллоҳ меҳрубон. Бахшандаи меҳрубон, шифо. Бале. Тамом. Бисмиллаҳ. Я Аллоҳ, Аллоҳ, Аллоҳ. Шифоти Худо. Багзура ток. То поҳо ера. То почуда почура рост кохи. Анам ки мун бурам бачилика бурам кафтачо. Бисмиллаҳир раҳмонир раҳим. Ана шифо. Аллоҳу акбар. Ла илаҳа иллаллоҳ Муҳаммад расулуллоҳ. Аллоҳ, Худоя. Ла илаҳа иллаллоҳ Муҳаммад расулуллоҳ. Бисмиллаҳ, бисмиллаҳ рафтем. Аллоҳ. Ла илаҳа иллаллоҳ Муҳаммад расулуллоҳ. Шумо. Чокаха. Жужжасыра почо. Дасто чӣ? Дастум. Наҷум, наҷум. Аллоҳ. Аллоҳ. Шифоти Худо. Ай машаллоҳ. Аллоҳ. Ай машаллоҳ. Фаҳмидӣ на ки чӣ гуфтан дар кора вақте иҷо омадӣ Аллоҳ худо шифо бите. Баъзе там меган гап мезананд, ахурат мекунӣ. Шифо. Ана михай. Аллоҳ меҳрубон. Я Аллоҳ шифо. Я Аллоҳ. Аз Я Аллоҳ. Я Аллоҳ. Я Аллоҳ меҳрубон. Я Аллоҳ. Я Аллоҳ. Я Пардон, Аллоҳ. почараку. Баланд. Гӯш кун. Ӯ дигар чаш кун. Нест. Нест. Тог нест. Я Аллоҳ. Я Аллоҳ. Я Аллоҳ. Я Аллоҳ. Бес, бес, копчикам проблема дора, бес. Бе. Наҷа. Я Аллоҳ. Я Аллоҳ шифо. Я Аллоҳ. Аллоҳ. Я Аллоҳ. Шифо. Я Аллоҳ. Я Аллоҳ. Я Аллоҳ. Я Аллоҳ. Я Аллоҳ. Шифо. Ман почра. Учко. Калси намераса, вообще калси надора. Зонуш бода мекунад. Калси. О, вообще калси надора. Яби. Яби. Ҳисоби ки калси намераса иша. Хоб, даста қувват даму зону калси намераса, ҳисоби беқувват Я Аллоҳ. Аллоҳ. Шифо. Аллоҳ. Шифо. Я Аллоҳ. Я Аллоҳ. Я Аллоҳ. Я Аллоҳ. Ба зону бес. Ба зону пештар бу. На. Нехи киҷата. Нехи. Я Аллоҳ. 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 Я Аллоҳ шифо. Я Аллоҳ. Баракат. Иси, иси, иси. Ихи, ёмба. Песардаму? Песардаму? Я Аллоҳ. Я Аллоҳ. Бухора. Ба пушт? Ба пушт. На, пушт. Поинтар. Поинтар. Рост. Я Аллоҳ. Машаллоҳ, машаллоҳ. Дохил кун. Я Аллоҳ. Салом. Хуҷанда посадка кардӣ. Гӯшот буд бурома? Я Аллоҳ. Я Аллоҳ. Я Аллоҳ. Я Аллоҳ. Бисмиллоҳ. Ай, машалло, машалло, уже 50% сабукӣ ҳаст. Худо хоҳад, иншоаллоҳ. Я дастам яча, яча. Я Аллоҳ. Ойша. Аллоҳ. Я дастахим. Вот тебе подарок. Я Аллоҳ. Хера бекун. Я Аллоҳ. Бисмилла. Бисмиллоҳир Раҳмонир Раҳим. Сабукӣ ҳаст? Амин боло. То гуфти ки ҳамин ҷинс. Ҳамин зоно камта калси надора. Машалло, машалло. Хела сабук шидия? Усу сурат бира, ку сурат бира. Войсилю. Исилю, исилю. Машалло, машалло. Бародараҷон, уже иншоалло и бародара ки мо худоро шукр хела 50% результат ҳаста. Зоноша калси ки намераса, беқуввата, барои кам кам почоши халӣ мешавад. Иншоалло хайр тавбатора мекунем, ӯра мегим, вале дар асос бо мебинем. Хоб? Худо Худованд шифои комилта. Хайр бародаро, Худованд нигаҳбон шумо бошад. Ба ҳаққи мардуми муҳоҷир ва ба ҳаққи мардуми бемор дуогӯ бошед.